Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навор имрӯза ман нархҳои буққои калон, буққои майда, буққои семетала аз бозори Калхусобод. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. як дона лайка биҷиқева. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. мо кӯшиш мекунем баҳри шумо иншоалло беҳтарин наворҳо кунем. худо нигаҳбонту боша бародарои азиз. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. як дона лайка фаромӯш накунед. дар комментария ҳатман як нуқта ё ягон чиз боша бародаро бинависед. худо нигаҳбонту. видеоро то охир тамошо кунед бародарои азиз. ина бародарои ба қайб бура нахнимаш гуфте 9,000 сомониш мега. бозорда 8800 шкан дода. ҳеч нест дақиқа 9,000 сомон. ина бародаро бақа ира чанд гуфте нақша? ира 10,000 гуфте. 10,000 сомониш мега. бозор чанд шка? 87. бозорда бародаро 8700 сомон кайсан дода. ҳеч нест 10,000 сомониш мега. ина бародаро бақаи ёшаи ира чанд гуфте нақша? ира 7800 сомониш мега. ин бозор чанд ка? бозор навёз 76 кеса. 7300 бародаро бозоз инҷа кайсанаш додагиш неста. 8700 сомониш мега. иша чанд гуфте ка? иша 6700 ҷой сум. ҷои сум гириш бародаро 6700 сомониш. хои ёшам. бозор чанд чикар ягон акс? бозор ира 6,5. 6,5 бародаро канаш додагиш нест. қараби. ина бародаро ба қара 8,500 сомон мега. бозорда 7400 кайсанаш додагиш нест. 2 сола ба қавай 8,500 сомониш мега. бақай 2 сола. Ава ира чанд кай бақата? ина и бақай сияй калона 10,000 сомон мега. И бозор чанд чика? бозор 9. бозорда 9000 шкан бародаро додагиш нест. ина 10,000 сомониш мега. иша чанд мегӯя ка? ира 9,5. ира 9,000 сомон мега бародаро бақай калона ишани. бозор ягон нархш кард? 8400. 8400 шкан бозорда додагиш нест. ин сафед чам ашмо? ашмо неста? ина и бақара бародаро 8600 сомон мега. 8600 мега. бозорда 7300 7400 кайсан додагиш нест. бақаям 2 сола воя. ира чанд гуфти акаҷон? 11000 сомонӣ мега. бозор ягон нақш кард? бозорда 10,000 шкан бародаро дақиқа додагиш нест. 11000 сомонӣ нақш. иша машмо ка? иша чанд гуфте? 12. ира бақаи калона 12000 сомонӣ мега. бозор чанд кард? чанд? бозорда 10,000 шкан додагиш нест. бё тезе бача. 8200. ина ира бародаро 8200 харид. 8200 сомон. 8000. уша чанд гуфте ка? 100 мукам 9000. ира 8900 сомон харид бародаро. барои боқидан. масайда ҷоша бо адуш. иша чака? 8,500. иша 8,500 сомон харид бародаро. нав харид шу. ина бухой савдо шидаги. ё ина ула баро. ме ула ҷо меша ула уш бабай. ина бародаро и бақара 8,500 харидаги. савдо шидаги 8,500 сомонӣ. 8,5 гуфти якайра? иша чанд? 95. иша 9500 сомон бародаро. 9500 сом савдо шид.
Издухаша 8,5 сомонӣ. Ба хоҳи харидагишу бародаро ӯро барои боқидан барои куштан. Ино бародаро ба калон беҳтарин 17,800 сомон савдо шид. 17,800 на савдо шид. نمیاد 400 تقریبا چند کیلومتر؟ 17,800 сомон навмина савдо шид. Боқаи калони беҳтарин. Ина бародаро боқаҳои 3 метр 12,000 сомонӣ шумега. 12,000 сомонӣ шумега. چی گفتنی تو؟ 12,000 сомонӣ шумега. تاکید 23 اکا اکا تو 22 ҳар диша 12,000 сомонӣ мега. Ина мега 23,000 да боша гир. Да 23,000 ҳар ча гуфтайсан. На харидайсан шумо сигаб дақиқа. Килои гӯшта 21,5 полин вес мега боша мехарим. Ака Носир? Гуфтайсасеш да ухарам розӣ нашдайсас да килои гӯшта полин веса 21,5. Ина бародарои боқаҳоро ҳар диша 13,000 сомонӣ шумега. ҳар диша инҷа савдо кайсан 21,5 да ҳар диша гуфтайсан да мега да 22,5 боша марҳамат. 22,500 боша магам бигир шуд да 21,500 надодайсас шуд. ой пар бесоз та донаша мега 13 мегум. Ина бародаро боқаи аъла 14,000 сомониш мега. 14,000 сомониш мега да 12,5 надодаги шай бозор 12,5 азорш кан надодаги шай 14,000 сомонӣ нархи бақа. Ина иша бародаро 12,000 сомон савдо кард. Бақара 12,000 сомонӣ савдо шид. Бақаи аъла 12,000 сомониш савдо шид. Иша 14,000 сомонӣ мега да 12,500 додагиш нест. Ина бародаро бақаи ёшай 8,000 сомониш мега бозорда 7,200 шкан додагиш нест дақиқа. 8,000 сомонӣ бародаро да 7,200 додагиш.